бародаро, пеш аз сар кардани видео хоҳиш дорам ба канали Чӣ гап дар омада подписатсия кунен, яъне обуна шавен. ва насиб карда бошад дар видеои оянда мо конкурс ташкил мекунем, хеле ки ман дар паймои эфир дар шумо ваъда додам. барои ҳамин обуна шавед, то ба конкурс шумоям иштирок карда метонем ғолиб шавед. агар ки ҳамин конкурси мо камтар натиҷа дод ва камтар подписчикои канали мо активни бошанд, мо ҳаракат мекунем ҳар моҳ яктаи конкурс ташкил кунем ва призошам чизои хуб монем, ки мисол шумо вақти подписатсия мекунем, ҳар як одаме ки ғолиб мешавад, призои мо арзанда бошад. барои ҳамин дар канал обуна шавед ва конкурса иждат кунед. салом алейкум бародаро, ин канали Чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо дар як телефон чӣ хел 10 та имоя установка кунем, ҳамина нишон медиҳем. якчанд қа пеш ман видео карда будам ки дар як телефон 4 та имо установка карданда чӣ кор кардан дар кор, ва дар комментария бисёриҳо навистанд ки ман 6 та установка кардан метавонам ё ки ман 5 та. хеле бисёр комментариҳо навистанд. рости гап, ман дар як телефон то 50 таям установка кардан метавонам. лекин як бародар хоҳиш кард ки ҳамин видеоро кунам ки чӣ хел 10 та имо установка мекунам. хай медонам ки бисёриҳо дар кор нестаи 10 та имо дар як телефон, не ки як бародар хоҳиш кард ки ҳамин видеоро кунам. марҳамат, то охира тамошо кунед, баъд фикротонро дар комментария нависед. барои 10 та имо дар як телефон установка кардан мода 4 программа лозим аст. чӣ хеле ки дар рӯи телефони ман мебинед 4 программа аст. ин ҳамин 4 программа кати мо метонем 10 та имо дар як телефон кушоем. хоб, барои ин аввал мо медароем Play Market ва ай Play Market программаи имоя скачат мекунем. хоб бародаро, ин ҳамин программаи имоя шумо скачат карда установит мекунед дар телефонтон. баъде ки установит кардем бо имо бета. ин ҳамин программаи имо бетаам скачат карда установит мекунед дар телефонтон. ин мешавад дута имо дар телефони шумо. баъд барои мондагӣ имоҳоя чӣ хел кушоем, як лав медароем ба программаҳо ва ҳамон имоҳое ки дута скачат кардем, яъне имо ва имо бета добавит мекунем. плюса меҷиқем, бо плюс бо ин программаам добавит мекунем. чӣ хеле ки мебинед дар ин программа дута имо добавит шуд, метонем дар омада профилотонро кушоем. бе ягон хел проблема кор мекунад имо дар ин программа. хаям хел номеротонро зада метонем имоя кушоем. дар инашам ҳамихел. хоб, дар инашам ҳамихел номеротонро мезанем, имоя мекушоем. хоб, бо медароем дуюм программа. хай ин программа реклама дорад, закрит мекунем. дар инҷаам плюса меҷиқем ва программаи имоя добавит мекунем. имо бета бо мана имо клонировать мекунем. ва чӣ хеле ки мебинед дар ин программаам дутаи дига имо пайдо шуд. метонем дар ин программа номеротонро зада имоя кушоем ва корбаст кунем. акнун медароем ба сеюм программа. хоб, дар инҷаам имоҳоя вибрат мекунем. программое ки дар кор нест галочка мегирем. имо ва имо бета
галочка мемонем, добавить мекунем. ва чӣ хеле ки мебинед дар инҷа ҳам дута имо пайдо шуд ва метонем корбаст кунем. акнун медароем ба программаи чорум плюса меҷиқем ва дар инҷа программае ки дар корея галочка мемонем, яъне ки имо бета ва имо дар кораи мода галочка мемонем. клоне пахш мекунем. чӣ хеле ки мебинем дар ин программа ҳам дута имо добавит шуд. бародаро, ин ҳамин 4 программае ки дар рӯи телефони ман мебинем, дар ҳар як кадомаш дутаги имо добавит кардем. ин мешава 8 имо. метонанд шумо номеротона регистратсия карда корбаст кунед. баъд дутаи дигар имоҳое ки яъне имо ва имо бета, ин ду программае ки дар рӯи телефони ман мебинем, ина имо бета, имо бета ва дутаги дар ҳар як программае ки добавит кардем, ҳамаш 10 имо мешавад. метонед 10 номер ва ё ки кадом номерое ки шумо мехоҳед регистратсия карда корбаст кунед. бе ягон хел проблема 100% кор мекунад. ва ин буд имрӯза видеои мо дар бораи 10 имо дар як телефон кушодан. ҳамон бародаре ки хоҳиш кард, ина марҳамат бародарҷон, фақат барои шумо мо ҳаракат мекунем ва касе ки хоҳиш дорад ки дар бораи чӣ видео кунем, ҳатман дар комментария нависем. иншоаллоҳ мо ҳаракат мекунем ҳар як хоҳиши шуморо ба инобат гирифта видео карда партоем. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр, худтона эҳтиёт кунед.